зодаи шаҳри Панҷакенти бостонии деҳаи ғиштдавра ситораи маъруфи тоҷик Абдурозиқ метавонад миллионер шавад. ӯ ягона нафарест ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар яке аз озмунҳои давлати Ҳиндустон Big Boss иштирок дорад. озмуни мазкур санаи 1 октябри соли равон оғоз ёфта, санаи 14 январи соли 2023 ҷамъбаст мешавад. дар озмуни Big Boss ҳамагӣ 20 нафар байни ҳам рақобат доранд ки аз байни онҳо Абдурозиқи тоҷиктабор дар зинаи аввал қарор дорад. актёри машҳур ситораи Болливуд Салман Хан дар нишасти матбуотии Big Boss 16 эълон кард ки Абдурозиқ ки зодаи шаҳри бостонии Панҷакент мебошад, аввалин иштирокчии мавсими Big Boss 16 аст. ӯро ба расонаҳо муаррифӣ кард ва гуфт нахустин иштирокчии BB16 ба ҷуз Абдурозиқ касе нест. ёдовар мешавем ки Абдурозиқи 19-сола санаи 23 сентябри соли 2003 дар деҳаи ғиштдавраи ҷамоати деҳотӣ Шенги шаҳри Панҷакент дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. ӯ дар оила дуюмин фарзанд буда, бо маҳорату истеъдоди сарояндагиаш тавонист дар муддати кӯтоҳ аз як навраси оддӣ ба ситораи ҷаҳонӣ табдил ёбад. барои гирифтани маълумоти бештар оид ба озмуни Big Boss шумо метавонед видеоҳоро тариқи шабакаи Instagram панҷара Абдурозиқ панҷара Big Boss 16 панҷара BB16 конференсияи матбуотӣ тамошо кунед.